вакилони маҷлиси намояндагони тоҷикистон тарҳи созишномаеро ҷонибдорӣ карданд ки назорат аз болои ҳаракати ҳавоӣ ва таъмини бехатарии парвозҳоро пешбинӣ мекунад. тарҳи созишнома миёни ҳукумати тоҷикистону ӯзбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи фазои ҳавоӣ ва фурудгоҳҳои низомӣ аз сӯи ҳавопаймоҳо дар ҳолатҳои рафтнопазирро Шералӣ Мирзо вазири дифои Тоҷикистон рӯзи 22 декабр дар ҷаласаи парлумонӣ муаррифӣ кард. ба қавли ӯ татбиқи ин созишнома ба манфиати ҳарду кишвар буда имкон медиҳад ки бехатарии парвози ҳавопаймоҳо ва чархболҳои ҷангиву нақлиётии қувваҳои мусаллаҳи ҳарду кишвар ҳангоми дучор шудан ба ҳолатҳои рафтнопазир аз ҷумла садама, ҳолатҳои табиӣ, техногенӣ ва дигар фалокатҳои ғайричашмдошт яъне форс-мажор таъмин карда шавад. дар ҷаласаи имрӯзаи парлумон тарҳи созишнома миёни вазоратҳои дифои Тоҷикистону Ӯзбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи разведкаи ҳарбӣ низ аз сӯи вакилони маҷлиси намояндагон қабул гардид. Шералӣ Мирзо вазири дифои Тоҷикистон афзуд ки бо назардошти афзоиши таҳдиду хатарҳои минтақавӣ аз ҷумла густариши гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ дар минтақа татбиқи ин созишнома ба манфиати таъмини амнияти миллии ду кишвар мебошад. пас аз анҷоми ҷаласаи маҷлиси намояндагони Тоҷикистон Шералӣ Мирзо вазири дифои Тоҷикистон дар бораи ин созишномаҳо нахост тафсилоти бештар диҳад. тақвияти ҳамкориҳои Душанбеву Тошканд дар заминаи масоили амниятӣ дар солҳои ахир бештар ба назар мерасад. миёни ду кишвар моҳи марти соли 2018 созишномаи ҳамкориҳои низомӣ ба имзо расид ва анҷоми тамринҳои муштараки низомии ду тараф ҳам борҳо сурат гирифтааст. коршиносон ба афзоиши таҳдидҳои гурӯҳҳои ифротию террористӣ ишора мекунанд ки мавқеи кишварҳоро наздик кардааст.